ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед ва лайку комментария гузоштанро фаромӯш накунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. ҷавонтарин ҷангвари UFC Раул Росас ба хейтерҳои худ ҷавоб дод. ман хейтерҳои зиёд дорам. бисёри ҷангварон маро танқид мекунанд барои оне ки ман дар карди асосии турнир меҷангам. агар ки онҳо дар карди асосӣ ҷангидан хоҳанд, пас бигзор ки аз ман омӯзанд. ман нав якчанд муддат шуд ки бо UFC шартнома бастам, аммо аллакай дар карди асосии турнир баромад мекунам. ман ба монанди ин шахсон аз прелимҳо нестам. пеш аз муҳориба ман оромам. рақиби ман ҷангвари хуб аст, аммо ман аз ӯ дида чанд маротиба зӯртарам. ин муҳорибаи олиҷаноб аст, чунки агар ман хато накунам, рақиби ман низ проспекти нав аст. ин маҳз ҳамон муҳорибаи даркорӣ барои ман аст, чунки дар чунин муҳориба ман метавонам нишон диҳам ки аз рақибони худ то чӣ андоза фарқ мекунам ва дар ин муҳориба ман нишон медиҳам ки барои рақибони топ 15 тайёрам, гуфтааст Росас. хотиррасон мекунем ки Раул Росас 18 сола буда аз ҳама ҷангвари ҷавонтарини UFC ба ҳисоб меравад ва ӯ рекорди бебохт 7-0 дошта дар UFC. аллакай як муҳориба гузарондааст ва акнун дуюм муҳорибаи худро Раул Росас аллакай шаби 9 апрел дар турнири UFC 287 зидди Кристиан Родригес бо рекорди 8-1 мегузаронад. ва чӣ гунае ки мебинем дӯстон, дар дуюм муҳорибаи худ Раул Росаси 18 сола аллакай дар карди асосии турнир баромад мекунад. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи боварӣ дорад ки рақиби навбатии ӯ Дастин Порие мешавад. Дастин дуюм рақами рейтинг аст ва ӯ муҳорибаи таъиншуда надорад. ба монанди ман фикр мекунам ки мо муҳориба мегузаронем ва ғолиби муҳорибаи мо довталаб барои камарбанд мешавад. аён аст ки довталаби навбатӣ барои камарбанд ғолиби муҳорибаи Дарюш ва Оливера мешавад. аз ҳамин сабаб мо бо Дастин бояд ки моҳҳои август, сентябр ё ин ки октябр вохӯрем. аз лаҳзаи якум муҳориба мо ҳардуямон ҷангварони дигар шудаем. якум муҳорибаи мо 5 сол пеш гузашта буд. аз ҳамин сабаб аён аст ки мо тағйир ёфтаем. ман фикр мекунам ки Дастин малакаҳои олиҷаноб дорад ва ӯ барои ман беҳтарин рақиб мешавад ва муҳорибаи мо муҳорибаи аср хоҳад шуд, гуфтааст Гейҷи. хотиррасон мекунам ки дар якум муҳориба Дастин Порие бо тариқи нокаути техникӣ ғолиб шуда буд ва акнун чӣ гунае ки мебинем ҳар дуи онҳо реванш гузаронидан мехоҳанд. ба фикри шумо дӯстон, агар реванши онҳо баргузор гардад, кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависед. дӯстон, шаби гузашта хабари расмӣ оиди масҷид баромад ки масҷидро месозанд, аммо дар дигар макони наве ки масҷидро месозанд ба маркази Москва наздиктар аст. оиди чиз мери Москва Сергей Собянин ва Рамзан Кадиров хабар доданд. чӣ гунае ки ман гуфтам ҳамаи корро дипломатӣ ва боақлона ҳал карда мешавад. вақте ки як қисми провокаторҳо ба митинг даъват мекарданд, дигар қисми провокаторҳо клавиатураҳои худро дар комментария зер мекарданд, мансабдорон ин проблемаро ҳал карданд. дар Русия тақрибан 30 миллион мусалмон зиндагӣ мекунад ва албатта ки дар ҷои зисти онҳо бояд ки масҷид бошад ба монанди церкв ва дигар амурҳо, ва на танҳо дар Москва, балки дар дигар регионҳо. ман бо мери Москва Собянин дар ин бора суҳбат кардам. эҳтироми ман ба бародари қадрдонам Сергей Собянин. ӯ беҳтарин роҳи ҳалли ин масъаларо ёфт ки ба ҳама писанд омад. масҷид дар наздикии маркази Москва сохта мешавад, дар ҷое ки одамон ба он ҷо ба роҳат ба метро ё ин ки бо дигар нақлиётҳои заминӣ омада метавонанд. ба ҳама муроҷиат мекунем ки дар доми фиреби провокаторҳо наафтен ва ин мавзӯъро ҷунбиш надиҳед, навиштааст Кадиров. албатта ки мо аз ин хабар хеле шодем. фарқ надорад ки дар куҷо месозанд. барои мо муҳим аст ки масҷидро месозанд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.